Ман ҳамаи шумо мухлисони азизи устоди нотакрор Шодравон акай Қиёмиддина, меҳмонои бисёр азиза, ҳамсабақон, ҳамкорон, дӯстони ҷонӣ, ҳампешагон, ҳамаи шуморо ман хушомадед мегӯям, чунки шахсан ман ҳамеша бо шумо ҳастам. Чорабине ки имрӯз шумо раиси муҳтарам пеша кардед, дар арафаи он буд ки як ҳафта, дар тӯли як ҳафта озмуни парасту буд ва аз тамоми ноҳияҳо, аз тамоми ҷумҳурии азизи мо тамоми театрҳо омадану беҳтарин чизҳоро пешниҳод карданд. Ва ман ҳамчун мухлисе ки театрро бисёр дӯст медоштам, ман ифтихор як бори дигар бо шумо барои ин ҳунармандо мекунам. Зинда бошед, хуш омадед. Ман фақат ман ки театрро бисёр дӯст медорам, як бор як намоишнома буд дар театри Лоҳутӣ, бисёри ҳама ҳунармандои асил бисёр бозӣ мекарданд. Баъд як гуфтам ки бе ҳамин як бор бароям акай Қиёмиддин ҳар гаҳ мерам, бегул мерам, як гулдаста гирифта барам. Ва як гулдаста гирифтам, гулдаста гирифта рафтам устоди азиз, ки барнома тамом шуд. Ҳамин устоди азиз мисли ки имрӯз манам саросима ҳастам, устод саросима будиян. Ҳамин тамом шуду баъд ҳама таъзим кардан, қатъи мардум хайрхуш кардан, ҳама истодан, акай Қиёмиддин якум баромада рафтанда, якум баромада рафтан. Ама хестам, аллакай дар инҷа расидам, иҷам рафтам, акай Қиёмиддин то ҳамиҷа аиҷа ба иҷа акай Қиёмиддинам кофтам, ки акай Қиёмиддин нест. Ба Шодравон Шерали Абдулқайсов ҳамон пешам ба як рост истодагӣ буд. Ба гуфтам ки устоди, барои шумо ин гул, барои шумо гуфтам. Вай вай, устодам, чӣ хел охи шумо одамое ҳастед, ки аз ҳамин нигоҳ одама мефаҳмед. Шумо ҳамин қадар мардума мефаҳмед, ки мумкин ки равоншиносо мисли шумо нафаҳманд. Рости гап, ҳамин устод гала гирифтану ба ҳама хел кардан, гуфтанд ки бурда Қиёмиддин барасонам. Шукр мегӯям, ки ҳамин хотира дар нақши ма аст. Бисёр лаҳзаое ҳастанд, ки устод барои мо азиз ҳастанд. Ҳамеша устоду мо ҳамкориам доштем, ман бисёр дар суҳбатошон шудам. Бозам ифтихор мекунам бо ҳама хел марди ҳунар, ифтихор мекунам бо ҳамаи шумо, чун апам аз ҳама гап задан. Ма бори дигар ман фақат ҳар гаҳ ки Файзобод биём, ин гапи дили манам аст, вале устод Саидхел Билолов омода натавонистанд, узршон омада гуфтанд. Ман як гапи устод Саидхел Билолова мегӯм, ки офарин ба мардуми Файзобод, ки ҳунармандошонро ҳамеша қадр мекунанд, ва имрӯз ин қадршиносиро ман барои ҳамаи шумо сипос. Боғбон риштаи борони хазон мегир, бе ту ҳам гира надорам, ки туро гира кунам. Бе ту ҳам гира надорам, ки туро гира кунам, гира кунам, гира кунам. Ҷуз ҳамин боғ ки дарад замон мегирад, дилам аз дарди фироқат ба фиғон мегирад. Фасли гул буду ту будӣ ва ҷаҳон механдид. Фасли гул рафту ту рафтиву ҷаҳон мегирад. Мезанад чашми ман аз ашк ба ҷонам занҷир, он қадар мезанад он чашм, ки ҷон мегирад. Ҳама дардам, ҳама зардам, ҳама гардам, ҳама сар, чӣ аз ин беш бигӯям, ки забон мегирад? Дилам аз дарди фироқат Фиғон.